нақшаи ҳаштуми доракунии муҳаррикҳои асинхронӣ ки бо номи чапгард ростгарди комилан шуда. мо дарси гузашта оиди чапгард ростгард якам гуфтем. унҷо дам агар бинем round left round right unprotected буд, яъне беҳимоя. аммо ин round left round right full protection, яъне ба сурати комил ҳимоя шаванда. мерем қисмати мадори қудратӣ ки ягон тағйирот нест, занҷири қудратӣ мисли қаблиам, фақат ҷои дуто фаза аз хуруҷи K2, яъне мо агар инҷо агар бинем, яъне L1 ва L3 K2 ҷои василаги. аммо қисмати мадори фармон якам тағйирот шудагӣ аст. занҷири фармон мебинем ки мисли қабли боз муҳофизаки такфазаи F4, ҳимояи серборӣ, тиғаи басташ ва S1 стоп, яъне ҳамин қисмат комилан доим собит аст, ягон тағйирот нест. ва мо яктои старти S2 ва якта S3 дорем, яъне ин ба сурати чапгард ва инам ба сурати ростгард. мо гуфтем дар дарси қаблӣ тиғаи бастаи дар инҷо агар нақшаро бинем K2, тиғаи бастаи K2 дар масири симпечи K1 аст ва K1 ҳам дар масири симпечи K2. яъне шумо замоне ки схемаи чапгард ростгарда истифода мекунед, яъне шумо бояд ҳатман ба хотир гиред ки дар масири контакторҳо тиғаи бастаи ҳамроҳи контактори муқобила ҷо диҳед. агар контактори K1 бошад, тиғаи бастаи K2 ва K2 бошад, тиғаи бастаи K1. яъне ин чиз аллакай мо аз дарси қаблӣ гуфтем, ин чиз собит аст. ин собит аст, инишам собит аст, яъне ин ҳатман аст. танҳо чизе ки дар инҷа илова шудагӣ аст, барои комилан ҳимоя шуда гуфтагӣ аст, тибқи нақша дар масири старти S2 мо мебинем як тиғаи бастаи S3 васл шудагӣ аст ва дар масири S3 ҳам тиғаи бастаи S2, яъне ду зинаи ҳимоя. агар мо ҳамон шастиҳои старта бинем, аксариятшон ҳам тиғаи баста ва боз доранд. аз ду тиғаанд, танҳо боз не. яъне мо агар ҳамзамон тиғаҳои баста ва боза истифода кунем, схемаи мо комилан ҳимоя мешавад. яъне замоне ки агар мо S2 S3-ра ҳамзамонан пахш кунем, муҳаррик роҳандозӣ намешавад, на ба сурати чапгард ва на сурати ростгард, яъне ҳимоя мешавад аз иттисоли кӯтоҳ. бинем дар нармафзори симулешнали ҳамина пиёдасозӣ мекунем. занҷири қудратӣ гуфтем комилан собит аст тибқи нақшаи гузашта ва масири идоракунии то стопа собит аст. тиғаи дар масири KM1 тиғаи бастаи KM2 ва дар масири KM2 тиғаи бастаи KM1, старти чапгард S2, ростгард S3 ва инчунин тиғаи худнигаҳдоранда KM1 мувозии ба инҳо. метавонем ки ин аллакай мувозӣ кунем. танҳо чизе ки илова шудагӣ аст, дар масири S2 тиғаи бастаи нисбат медиҳем ира ба ҷойгири шумо фишурда кунем то ки беҳтар. ина қисмати тег тааллуқ дорад ба S3.
тиғаи бастаи рост кард ва дар масири чап кардан тиғаи бастаи эси ду чап кард ва васл мекунем. тиғаи худнигаҳдоранда бошад мувозӣ аст ба интиҳои тиғаи бастаи эси се. яъне аз старти эси ду ки чап кардааст аз хуруҷиш ворид мешавад ба вурудии тиғаи бастаи рақами 11 эси се ва аз 12 эси се омада ба тиғаи бастаи кми ду ва инчунин мувозӣ мешавад ба 14 кми 1 тиғаи худнигаҳдоранда. ҳамчунин масири кми 2. ини нақшаи идоракунии занҷири фармон аст ва мо дар инҷо фақат тағйироте ки мебинем дар қисмати эси се тиғаи баста илова шуд ва эси ду ки инҳо дар масири якдигар амал мекунанд. қисмати роҳандозӣ манбаи сифаза эси ду чап кард. яъне мо агар замоне ки эси сера пахш кунем мебинем ки муҳаррики мо ҳимоя мешавад, яъне стоп мешавад аз сурати чап кард ба сурати таваққуф мекунад. маъзарат мехоҳам, ин схема нест, схемаи навбатист. яъне ҳамзамон мебинем ки дар масири эси се вақте ки мо васл мекунем ҳам кми 1 қатъ аст, яъне мо замоне ки эси сера агар пахш кардагӣ бошем эси дурам пахш кунем якҷоя ҳамин ҳимояи мо кор мекунад. яъне агар мо эси ду ва эси сеам ҳамзамон пахш кунем ҳамин иттифоқи якҷоя васлшавии ҳарду контакторҳо ба вуҷуд намеояд. яъне ба ҳамин шакл. ин аст ҳимояи идоракунии муҳаррики асинхронӣ ба сурати чапкард росткард бо ҳимояи комил.